салом дӯстон, дар миёнаи ҳафта бозиҳои футбол гузошта шуда буд ки мо аз натиҷаи он хабар дода будем. Бозии асосӣ боқӣ монда буд ки миёни Манчестер Юнайтед ва Арсенал ду-се рӯйдоди муҳим дошт. Юнайтед ғолиб омад ва Роналдо дубл кард. Аз ҳама чизе ки ғайриинтизор буд, Майкл Керрик пурра аз Манчестер рафт. Легендаи даста муваққатан вазифаи сармураббиро бар дӯш гирифта худро нишон дод ва ба эҳтимоли зиёд ба хулосае омад ки дигар ёрдамчӣ не балки ҳамчун нафари аввал, аммо дар ҷои дигар кор кунад. Дигар футболбозони собиқ шояд мо ин легендаи Манчестерро баъиси сармураббӣ бинем ва аҷиб нест ки худи Манчестер ӯро дубора даъват кунад. Дар бораи чӣ гуна ҷараён гирифтани кор дар ин дастаи маъруф мо дар оянда гап мезанем. Имрӯз бошад аз рӯйдодҳои дигар ба шумо хабар медиҳем. Дӯстон, ин ҳафта мо таоман аз футбол танқисӣ накашидем ва моро рӯзҳои истироҳат низ то рақобатҳои интизоранд. Дар Англия дербии лондонӣ байни Вест Хэм ва Челси мегузарад. Дар Германия Боруссия Дормунд дар майдони худ Баварияро пешвоз мегирад. Дар Испания бошад Барселона кӯшиш мекунад ки Реал Бетисро мағлуб созад. Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. Ҳамаи маълумото дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Лука Модрич борҳо ишора кардааст ки мехоҳад корномаашро дар Реал Мадрид ба итмом расонад. Барои беҳтарин бозӣ нишон додан дар сафи мадридиё Лука ҳамаи корро ба сумон мерасонад. Меҳнат ва ҷаҳду талоши ӯ қариб дар ҳамаи бозиҳо хуб маълум аст. Дар синни 36-солагӣ дар хатти нимҳимоя на ҳар кас мисли Модрич дар чунин сатҳи баланд бозӣ карда метавонад, вале ҳар оғозро анҷомест. Қарордоди Модрич тобистони соли 2022 бо дастаи шаҳри Мадрид хотима меёбад. Перес ва дигар роҳбарони Реал мақсад доранд ки шартномаи нимҳимоятгари хорватиро тамдид кунанд. Гап сари шартномаи яксола меравад, яъне мадридиён ният доранд ки қарордоди Лукаро то тобистони соли 2023 тамдид кунанд, аммо худи футболбоз мехоҳад ки шартномааш бо Испаниё ба муддати тӯлонитар бошад. Гуфта мешавад, агар роҳбарияти Мадрид ба Модрич ҳадди аққал то тобистони соли 2024 шартнома пешниҳод кунад, нимҳимоятгари хорватӣ бо ҷону дил қабулаш хоҳад кард. Чунин вазъиятро аз шаҳри Манчестер мутахассиси испанӣ Хосеп Гвардиола мушоҳида карда истодааст. Агар Реал Мадрид ва Модрич ба як қарори муайян наоянд, манчестериҳо ба кори ниммуҳофизатгар дахолат хоҳанд кард. Гвардиола шахсан Модричро дар дастааш дидан мехоҳад. Дар сафи Реал айни ҳол чанд бозингаре ҳастанд ки тобистони меомадагии мадридиё аз онҳо халос шудан мехоҳанд. Дар байни онҳо Марсело, Иско, Гарит Бел ва Эден Азар қарор доранд. Номи Модрич дар байни онҳо нест. Гуфта мешавад ки роҳбарияти дастаи шаҳри Мадрид ӯро қадр мекунанд ва барои бо футболбози 36 сола ба мувофиқа расидан томи чораҳоро меандешанд. Ҷуно менамояд ки дар мавсими навбатиам сегонаи асосии хатти нимҳимояи Реал Модрич, Каземиро ва Крос хоҳанд буд. Талабгорони Эрлинг Холанд рӯз то рӯз бештар мешавад. Макс Билефалд, журналисти Sky Sport дар Олмон ишора кардааст ки эҳтимоли рафтани футболбози норвегӣ аз Боруссия Дормунд 90%-ро ташкил медиҳад. Дормундиё мақсад доранд ки як мавсими дигар ҳамлагари ҷавонро дар ҳайаташон нигоҳ доранд, вале Холанд аллакай ба қарори рафтан омадааст. Пӯшида нест ки худи Эрлинг орзуи бозӣ кардан дар Реал Мадридро дорад. Тибқи хабарҳо худи ӯ борҳо ба наздикону пайвандон дар ин бора сухан кардааст. Дастаҳои бойтарини Аврупо Манчестер Сити ва ПСЖ аллакай қобчаҳои сумро барои харид кардани ҳамлагари Боруссия Дормунд омода карда истоданд, аммо гап на танҳо сари маблағ меравад. баъзе дастаҳои дигар дар баробари пул доштанашон таърихи бою ғанӣ ва барои футболбозон диққатҷалбкунанда доранд. яке аз чунин дастаҳо МЮ мебошад. яке аз вазифаҳои асосие ки роҳбарияти Манчестер Юнайтед дар назди Рагник гузоштааст, овардани Эрлинг Холанд ба сафи девҳои сурх мебошад. қаблан вақте ки Холанд дар дастаи Залцбург бозӣ мекард, Рагник ҳамаи трансферҳои дастаи зери васоити Red Bullро идора мекард. аз ин бармеояд ки барои овардани ҳамлагари норвегӣ ба Манчестер Юнайтед Ралф Рагник хуб дарк кунад ки бояд аз чӣ оғоз кунад. Мутахассиси олмонӣ як мотиватсияи дигар ҳам хоҳад дошт. агар ба ӯ муяссар шавад ки Холандро ба сафи манчестериҳо биёрад, ба ӯ $10 миллион подошпулӣ дода мешавад. Кори Роналдо берун аз майдони футбол то ба суду прокурор рафтааст. Гап сари он меравад ки прокуратураи шаҳри Турин мехоҳад бо чанд суоли худ ба ҳамлагари Манчестер Юнайтед муроҷиат кунад. ин суолҳо дар мавриди солҳои фаъолияти Криштиану дар Ювентус мебошанд. сухан алахусус дар бораи даврони карантин хоҳад рафт. гуфта мешавад ки ба ҳангоми гӯшанишинии дастаи Ювентус ба футболбози португалӣ маблағ пардохт кардааст ва ин маблағ дар ягон ҳуҷҷати расмӣ қайд нашудааст. ҷиҳати молиявии шартномаи Роналдо бо Ювентус яке аз мавзӯи асосии
таҳқиқоти прокуратураи шаҳри Турин ба ҳисоб хоҳад рафт. Прокурори шаҳри Турин ният дорад, ки дар натиҷаи суҳбат бо Роналдо паҳлӯи қарордодашро бо дастаи итолиёвӣ муайян кунад. ҳуҷҷатҳои мавҷударо бо суҳбатҳои телефонӣ, ки дар дасти ин ниҳод қарор доранд, муқоиса хоҳанд кард. Роналдо бо Ювентус шартномаи 4 сола дошт, ки тибқи он ҳамлагари португалӣ бояд баъди супурдани андозу 31 миллион евро дар як сол кор мекард. Дар қарордоди ҳамлагари кунунӣ МЮ гап сари бонусҳо ва маблағҳои дигари иловагӣ намерафт. танҳо пули муайян барои ғалаба дар серия А пешбинӣ шудааст. Прокуратураи Турин дастаи асосии ин шаҳрро бо қаллобиҳои молиявӣ гумонбар медонад. Гап сари он меравад, ки дар суҳбатҳои телефонӣ ҳар моҳ дар мавзӯи пардохти маблағ ба Криштиано гап мерафтааст. Ин ба моҳҳои март-апрел соли 2020 рост меояд. Чунин ҳолат дар ҳоле рух додааст, ки футболбозони дигари Ювентус барои кӯмаки молиявӣ кардан ба даста розӣ шуда буданд, ки музди маоши кам бигиранд. Агар ин гумонҳо тасдиқ шаванд, дар дохили Юве норозигиҳо зиёд хоҳанд шуд. Дибала ва дигар лидершавандаҳои туриниҳо ба роҳбарияти даста бо нигоҳи дигар назар хоҳанд кард. худи Роналдо вақтҳои охир гапи факт гуфтанро дӯст медорад. ҷомеаи футболӣ аз он метарсад, ки агар прокурор ба Криштиано бо суоли оё Ювентус ба қаллобиҳои молиявӣ машғул шуд ё ин ки не, ӯ фактус гуфта ҷавоб нагардонад. Боз қаблан Роналдо дар судбозиҳо қарор дошт. Дар Испания ҳам ӯ борҳо бо сабабҳои мушкилиҳо бо андоз дучори чанд проблема шуд. гузашта аз ин мавзӯи таҷавуз ба номуси модели амрикоиам то ҳол аз хотираҳо берун набаромадааст. тарафдорони премер-лигаи Англия бошанд шӯхиомез мегӯянд, ки Роналдо бо ҷурми иштирок накардан дар прессинг бояд ба ҷавобгарӣ кашида шавад. Ба ҳамин том дӯстон, боварӣ дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.